инак бозиҳои асосии Лигаи Чемпионҳо бармегардад. Сегонаи бузурги Испания Реал, Барселона ва Атлетико ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфтанд ва аз тарафи дигар ПСЖ дастаи чоруми Испания Реал Соседадро аз саф берун сохт. Сити ба осонӣ аз Копенгаген гузашта ва Арсенале ки Портуро тариқи зарбаҳои пеналти шикаст дода буд. Ҳамзамон ду дастаи Олмонӣ Бавария ва Боруссия Дортмунд дастаҳои сатҳашон гуногун ҳастанд, вале зебогии хос меофаранд. Имрӯз ба муддаёни қаҳрамонӣ аз наздик шинос шуда, вобаста ба ҳолати феълияшон шонси дастаҳоро барои муваффақият баҳо хоҳем дод. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ба чӣ қодир будани Атлетикоро гуфтан мушкил аст. Ана таҷҳизоти замонавӣ бошад, шонси дастаи Диего Симеонеро аз ҳама камтар медонад. Фаромӯш намесозем ки Атлетико бо мушкилиҳои бузургаш ҳам абардастаҳоро шикаст дода метавонад ва ба ин дастаи Интерро шомил кардан сари вақтӣ мебошад. Мадридиҳо дастаи парадокс ҳастанд. Чанде пеш ба Барселонаи ҳайати ҷаҳондошта бохтанду рекорди бозиҳои хонагиро вайрон сохтанд, вале ҳайрон намешавем агар Атлетико то ба финал ҳам роҳ ёфта тавонад. Барселона мавсими ҷорӣ бо сабаби ҷароҳатҳо мушкилиҳои ҷиддиро паси сар карда истодааст ва бахт барояшон хандид ки бо Наполии бесару сомон рӯбарӯ шуданд. Дастаи итолиёвӣ баъди триумфи соли гузашта пароканда шудааст. Барса ҳамин хелам бо мушкилӣ онро шикаст дод ва кӣ медонад ҳисоб чӣ мешуд агар довар ба фоли Осимхен пеналти мегузошту равиши бозӣ дигар мешуд. Ба ҳар ҳол Барса кӯшиш дорад балансро нигоҳ дорад ва бо ҳайати ҷавонаш кӯшиш дорад ки дар соли ҷорӣ ба дастоварде ноил шаванд. соли гузашта вазъи дастаи Бавария нисбатан беҳтар буду шонси қаҳрамонӣ низ зиёд дида мешуд. Имсол ҳам ҳарчанд ҳайат қавӣ асту Харри Кейн бар ин монстр дар хати ҳамла доранд, аммо бо Томас Тухел даста дисбаланс дорад ва пешгӯие кардан ғайриимкон мебошад. Бо ин ҳолат Тухел дилхо вақт метавонад чиз чора ҷамъ карда тарки даста кунад. То охири мавсим чӣ мешавад, касе намедонад. Раваду қаҳрамониро Тухел ё Хави гирад, ана ин таҳаввулоти бузурге дар Аврупо мегардад, чунки ин ду мураббӣ эълони тарки вазифа карданро доштанд. 3 соли охир якчорфинали Лигаи Чемпионҳо натиҷаи баланди дастаи Мюнхенӣ буд, аммо имсол ҳам шонси гузаштан аз Арсенал кам асту ҳам имкони шармандавор тарки мусобиқа карданро доранд. мутаассифона қуръакашӣ тавре гузашт ки ду муддаии асосии қаҳрамонӣ дар якчорниҳоӣ ба ҳам меоянд. Агар ба пешгӯии компютери замонавӣ нигарем, он шонси қаҳрамонии Ситиро ду маротиб бештар аз Реал медонад. Дар даври пешин мадридиҳо мушкилии ҷиддӣ муқобили Лейпсиг диданд, аммо фаромӯш намесозем ки ин дастае аст ки дар 10 солаи охир шоҳигарии олие дар мусобиқоти аврупоӣ дошту таҷрибаи кофии рақобатҳоро гирифтааст. ҳайат ҳамлагари асосиро аз даст дод ва Модрич бозингари захира гашта вале Реал ҳанӯз козерҳое дорад ки метавонад дарди сари рақиб гардад. Манчестер Сити нисбат ба соли гузашта каме заиф менамояд. Голҳои мезадаашон нисбатан кам шуда дар Премер-лига на он қадар пирӯзиҳои боваринок ба даст оварда истоданд. Новбаста аз мушкилоти ҷойдошта дар хати дифоъ, шогирдони Гвардиола аз дигарон як сару гардан боло меистанд. Дар ҳақиқат, агар Де Брюйне бо Холланд пайванди худро боз ҳам рушд диҳанд, фикр намекунам ки дастае садди роҳи Манчестер шуда тавонад. шумо оиди муддаёни қаҳрамонии Лигаи Чемпионҳо чӣ фикру назар доред? Кадом даста ба полуфинал роҳ меёфта бошад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. То боздид дӯстон.